ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай айноми юристиҷаи муроҷиат кун скидкат мекунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров канали Юристиҷа. Умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод мебошем. имрӯза видеои мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария равон кардагӣ буден. пеш аз саволҳоро ҷавоб додан як-ду ахбороти нав ба шумо хотиррасон мекунем. Бо диққат гӯш кунед. Аввалин хабари мо оиди мавҷи дуюми беморӣ ки айни ҳол дар Британияи Кабир сахт бо шиддат рафтааст ва Британияи Кабир сарвазираш дар шаҳри Хичон маҳдудиятҳои сахт ҷорӣ карданд ва дар шаҳри Британияи Кабир як шаҳрванди рус қарор дошт ки дар ҳолати баргаштан ба Федератсияи Россия аз ташхиси тиббӣ мегзарад ки дар организми ҳамун шаҳрванди рус мавҷи дуюми беморӣ дарёфт карда мешавад. Ин чиза вазорати тандурустии Федератсияи Россия тасдиқ кард ки дар организми шаҳрванди рус ҳамин беморира мавҷи дуюмаш дарёфт карда шуд ва вазорати тандурустии Федератсияи Россия қайд кард ки ваксинаҳое ки омода кардагӣ ҳастанд барои мавҷи дуюми беморира фоидаовар аст ва имконпазир аст ки аз ин беморӣ раҳо ёфта шаванд ин шахсиятҳо. ва дуюмин хабари мо оиди тағйир ва иловаҳо дар кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда шуданд. яъне ки дар кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон тағйирот ва иловаҳо оиди маҳрум кардан аз ҳуқуқи падарӣ ва модарӣ дар асосе ки мисол мегирем агар зан ба роҳи фоҳишагӣ бирава ё ки мард низ ҳамчунин ба роҳҳои бад боша, бадахлоқона рафтор кунад, дар ин ҳолат ҳам зан ва ҳам мард аз ҳуқуқи падариву модарӣ маҳрум карда мешаванд. ё ки мисол мегирем агар зан дар хонаи худаш занҷалобӣ мекунад, яъне ки ҷои истиқоматии худша ба фоҳишахона табдил метиҳад, дар ин ҳолат низ қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ана ҳамон зана аз ҳуқуқи модариш маҳрум мекунад. ин барои пешгирӣ кардани таълиму тарбияи фарзандае ки ана ҳамон фарзанди хурдсол ин гуна амалҳои бада дида аз хурдиш мақсад бадахлоқона калон нашавад. ба ҳамин хотир ин қонунгузорӣ ҳамин чиза фикр карда ва пешниҳод кардану ба имзо расонидан тағйир ва иловаҳо ворид кардан як мақсад беҳтарин корае ки пешгирие барои ин гуна шахсиятҳо ҳам аз назари қонун зан ва мард дар ин ҳолатҳои бадахлоқона ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд ва ҳам аз ҳуқуқи падариву модарӣ маҳрум карда мешаванд. ҳозир мо нусхаи қонуна ба шумо мехонем, бо диққат гӯш кунем. бо طبق تغییر иловаҳо ба кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон шахсоне ки ба ташкил ё нигаҳдошти фоҳишахонаҳо инчунин далагӣ машғул мебошанд аз ҳуқуқи падарӣ ва модарӣ маҳрум мегарданд. ба лоиҳаи қонуни Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйир ва иловаҳо ба кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷмӯъ ба 9 моддаи кодекси амалкунанда тағйирот пешниҳод гардидааст. инчунин 2 боби нав илова карда шуд ки он фарогирии 11 моддаи нав мебошад. инчунин қонунгузорӣ таъкид доштааст аз ҷумла ба моддаи 60 кодекси амалкунанда сархатҳои 6 ва 7 илова карда шуданд ки тибқи онҳо доираи асосҳо барои маҳрум кардан аз ҳуқуқи падару модар зиёд гардида шахсоне ки барои содир намудани ҷиноятҳо ба муқобили озодии ҷинсӣ ва дахлнопазирии ҷинсии кӯдакони то ба синни 16 нарасида маҳкум шуданд ва шахсоне ки ба ташкил ё нигаҳдошти фоҳишахонаҳо инчунин далагӣ машғул мебошанд аз ҳуқуқи падарӣ ва модарӣ маҳрум мегарданд. ва ногуфта намонад ки қобили тазаккур аст ки ҳоло дар ҷумҳурии Тоҷикистон 5277 нафар ятимони кул ва 74000 ятимони зерпарастии давлатӣ қарор доранд. бародарони азиз, ҳамин буд тағйир ва иловаҳо ба кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба маҳрум кардани ҳуқуқи падарӣ ва модарӣ нисбати фарзанд. шахсиятҳое ки ба ин гуна кирдорҳои бадахлоқона даст мезананд аз ҳуқуқи падариву модарӣ маҳрум карда мешаванд. ва акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. мир нависед: ака илтимос як бор ҷавоб де комментарияи моам чӣ тари визаи Америкара гирем? ягон шинос дори визаи Америкара гирем? бародари азиз, мутаассифона ман надорум шинос барои ин чиза дастрас кардан. ҳусниддин нависад: ака як дона видео кунем полни барои Россия рафтана фаҳмон. аллоҳ аз шумо розӣ бошад. бародари азиз, дар бораи Россия рафтан ман видеоҳо бисёр кардагием. видеоҳои пештарара як аз назар бигзарон, дар онҷа мефаҳмӣ.
тоҷикбача нависад: салом алайкум, шахсоне ки ба маълумотномаҳои тиббӣ мераванд, онҳо оё документ карда метавонанд ё ин ки не? Бародари азиз, маълумотномаи тиббӣ гуфта ту ҳамин чиза дар назар дорӣ ё мо ҳамин чиза дар назар дорем ки ту дар ҳақиқат бемор ҳастӣ ва бемории худта табобаткунӣ меравӣ. Агар ки ту маълумотномаи тиббӣ тайёр кунӣ уҷа ба нияти кор бирай, бародар аллакай ҳуҷҷати ту фалшивӣ ҳисоб мехӯрад. Амир нависад: салом бародар, хабарҳои нава гуфта меистӣ, раҳмат, аллоҳ аз ту розӣ бошад. ҳазор раҳмати калон бародар, кӯшиш мекунем ки хабарҳоро сари вақт дастрас кунем ва ба шумо пешниҳод кунем. Ғоибназаров нависад: салом алайкум акаи Соробон, созен хубен, акама як савол дорам, агар ҷавоб тем пешакӣ раҳмат. Парвозҳои аэропорти Қурғонтепа кай кушода мешавад? Худо нигаҳбонатон. Мутаассифона ҳоло дар ин бора ягон чи пешниҳод шудагӣ нестай. Айни ҳол аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Хуҷанд ва аз шаҳри Кӯлоб парвозҳо ба Федератсияи Россия сафар кардастанд. Амирҷон нависад: салом, шумо нагуфтед ки самолёт аз куҷо ба куҷо парвоз дошт, яъне шаҳрвандони кадом давлат мебошанд? И дар бораи дирӯза видеои мо дар назар дора ки дирӯз мо як видео кардем ва гуфтем ки самолёт дар дохили об афтида ва чандин нафаро дар уҷа нависанд ки ту хабари пештараро пешниҳод кардӣ. Бародари азиз, мумкин ки шумо аз хабарҳо бохабар намешавед сари вақт, ба ҳамин хотир дар назартон хабари кӯҳна метавад. Ва ӯ самолёт аз аэропорти Ҷакартаи шаҳри Индонезия парвоз кардагиай. Мутаассифона пас аз парвоз баъди 4 дақиқа аллакай ҳамин воқеа ба вуҷуд меояд ва ягон шаҳрванди тоҷик дар дохили ҳавопаймо набуд. Шодӣ Ибрагимов нависад: салом алайкум Соробон, шумо дар бораи дору барои қад дароз кардан аст ва чанд суми русӣ аст ва гарантӣ дора аз чанд сола то чанд сола қадша дароз мекунад. Ҳамира аниқ кунед, боқӣ саломат бошед. Бародари азиз, ин чиза ман намедонам ва маълумот надорам дар бораи итида консултатсия бутам. ҳамун номерои худаш да занг биза, агар ки ӯ қадар хоҳишманд бошӣ бипирс, ҳамун худаш мефаҳмонад. Диловар нависад: салом алайкум акаи Соробон, саволи манда ҷавоб метиҳед ё ки не? Ман видварени шудаям 3 сола, 1,5 солаш гузашт, падарам гражданини Россия, ҳамин кушода мешавад? Ма ягон илоҷаш ҳаст ё ки не? Илтимос ҷавоб диҳед. Дар ин ҳолат гражданство доштани падари шумо ягон асос шуда наметавонад ки мисол нарушениҳои шумо ё депортатсияи шумо, умуман ҳамин чизҳои шумо кушода шавад. Барое ки дар ин бора бисёртар саволҳо боз метиҳанд ки мо депортатсия бошем, падармон гражданство дошта боша, оё кушода мешавад ё ин ки не? Мутаассифона намешавад. Осмон нависад: ака илтимос ҷавоб дем, и чандин бор шуд ки мепирсем, илтимос кардастем, ҳамиҷа ҷавоб дем бинависем, через Узбекистон Россия рафта мешава ё не? ҳова ё ки не бигӯед. Тамом, саволи мара ҷавоб наметавонед шумо, чанд бор шуд, илтимос ака. Бародари азиз, ҳамин саволи тра агар хато накунам, як ҳафта пеш хондагӣ ҷавоб додагиам. Ба ҳамин хотир ман мегӯям доим ки то охири видеоро тамошо кунед, баъд нагӯед ки саволи моро ҷавоб надодӣ. Ба воситаи Узбекистон Россия рафта намешавад. Арабка нависад: салом акаҷон, ман ба Россия рафта метавонам, шавҳари ман дар он ҷо касал шуд, 1 моҳ мешавад, аз больница ҷавоб шуд, ман метавонам ба наздаш равам бо ҳамроҳи 2 кӯдакам, илтимос фаҳмонед чӣ кор кунам? Дар ҳолате ки шавҳари шумо бемор боша ва ниёз дошта боша ба нигоҳубин кардани яке аз пайвандони худаш, дар ин ҳолат шумо ҳақ ва ҳуқуқ доред ва метавонед ки бе ягон монеагӣ ба назди шавҳартон биред. Лекин аз Федератсияи Россия ҳамун коғазҳо, яъне ки ҳуҷҷатҳои духтури шавҳартона бояд ба шуморо равон кунанд ки дар ҳақиқат шавҳари ҳамин хел зан бемор ҳастай ва ниёз дора ба нигоҳубини занаш ва шумо метавонед ки ба назди шавҳари хитон биред. Лекин мутаассифона фарзандотона бурда наметавонед, танҳо хитон рафта метавонед. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар боша дар Instagram ё ки комментария инами видео бинависед. Дар канали Юрист TJ подписатсия кардана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. То барномаҳои нав.